Ассалому алейкум духтаракои хушрӯ созед нағзен саломатиё хубай пеши япай Зарина омадем. Ассалом созед нағзен ҳам хас сюрпризои зур тайёр кардагиай барои муштариё. Духтарако ҳатман биёен пеши япай Зарина. Нигоҳ кунед духтаро, касе ки аз ду материал зиёд аз иҷа харидорӣ мекунад, як шарфи фасони Дубай туҳфа. Ира бинен амбреои навинкаи бесанг мепурсанд. Ира бинен оригинал Дубай, бадани хеле ва ё ҳастая лазер блестящ ё хулас ду материал гирифтен. Як танам хел шарфи фасон. ва чӣ хенас? Ина диден тамошобино. Ду материал ки гирифтен аз ин дукон, якта шарф падарка бо як туҳфаи дига плюс. Диден бо як туҳфаи дига сюрприз. Инчунин духтарако, касе ки 5 материал зиёдӣ мегира, як либоси фасона, як либоси қанағ, як либоси дига туҳфа мегирен. Ҳатман биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, 3 дарвоза, 13 қатора. ҷои япай Зарина биген нишонтон метиҳанд. Духтарако нигоҳ кунед, ҳам материалҳои хушрӯи Дубай доранд. Материалотон ай чанд сум сар мешаванд? Ҳамин нархи арзони арзон. 350 сомон боло сар мешавад то 3000 сомон. Диден аз 350 сомон сар карда то 3000 сомона шумо метонед ки аз ҷои япай Зарина материалҳои фасона харидорӣ кунед. ҳатман биёен атласакора бинен охи. ҳамаш бори навай. ҳатман омада як боракак тамошо кунед, баъд метонед ки харидорӣ кунед. Ина беҳтарин вариантҳо барои шумо. Духтаракои хушрӯ, ина касоне ки атлас пурсидаги буден, адрас пурсида буден, япай Зарина ҳам қанавинкои хушрӯтон овардай, ҳам бесангаш ҳастай, ҳам бархитиш аст, бо ҳам ҳами атлас ҳастай сатинаш. Хулас нигоҳ кунед, атласа фасониша бинен. Чанд пулаи? 350 сомон. 350 сомон. Диден акция 350 сомон. Ира мешвени чи намешада? Ина гарантия, дар шуштанаш гарантия. Ҳичи намеша, рангш намезанад духтарако. Баъд нигоҳ кунед. Балхиёш ҳам ҳаст, ҳам хушрӯям балхиёш. Ёку бо сабуканд духтаро, вазби нестанд. Чанд пулаи? 850 сомон. Оригинали тоза. Ина марамат духтарако. Каседа дар кораи ҳатман биёен як бор бинен. Дигар асветкош ҳами аян балхиё. Ина балхи. Адрасои балхи, атласои балхи мепурсен ку. Ина духтаро нигоҳ кунед охи чӣ қар асветкои хушрӯ дора. Оригиналош 1200 сомош, ина 850 сомон. И ҳамун 350 сомашана. Ина духтаро, и ҳамун нархи аксия истодагиай 350 сомон. Ино дар шуштанашда гарантия метиҳанд, ҳичи намешава. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3 4 дарвоза мешава. 13 қатор ҷои япай Зарина биёен нишонтон метиҳанд. Инчунин духтарако, касе аз ино харидорӣ мекунад, аз ду либос зиёд харидорӣ мекунад, як шарфи фасон, баъд бо як сюрпризи дига шумора интизорай. Касе 5 либос харидорӣ мекунад, як либос дар болош бо шарфу бо сюрпризам мемонад. О, 3 туҳфа. Касоне ки аз япай Зарина харидорӣ мекунад, 3 та туҳфа шумора интизорай, вақте ки аз 5 либос боло гиред. Ва духтаро нигоҳ кунед, амбреҳои тобистона омадай дар ҷои япай Зарина. Ира бинен охи ҳамаи ҳами кори дастияй, ҳами қадар хушрӯ материалош 1500 леки япай Зарина да чанд сомай? 1200 сомон. Ина марамат дига цветошам ҳастай. Иноро дар тобистон мепӯшанд. Хушрӯан чи холошкатя на? Медонед, и сетка нест, дига хелай материалош форамай хулас. Ина бори Ҳиндустон будай, диден амбре беҳад хушрӯ нозукак арӯсодам хушрӯай марамат 1200 сомон. Инами ҳама кори дастӣ рафтагиай духтарако, биёен агар боира харидорӣ кунен, як туҳфа шумора интизорая. Мана марамат бинен чи хет цветои хушрӯ дора. ҳатман биёен духтарако, омада натонен нависен, доставкатон мекунанд. Ана диден доставкашон бо ройгонай. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3 4 дарвоза мешава, 13 қатор. Ира бинен, ина цвечам аҷоибот ай духтаро. Ина кадом модел дар кораитона ҳатман япай Зарина да нависен. Страничкашона да Инстаграм отметит кардагим. Бинависен бо кати хичон ҳам суҳбат шавен. Чизе ки намефаҳмен, ай хичон бопурсен. Доставка доранд, доставка ройгон. Шуги материала диден духтарако,
лавдоманияи ҳам фасонае ки оригинал ино 1500 буданд. Бархташ тоза духтаро 1500 буд. дар ҷои апаи зарина нархошон 1200 сомон штагай. хушругиша бинен охем фасонае. ҳозир ма дигар цветошам нишонтон метиям. ина нигоҳ кунед. диден малина цвет дора, сирх дора, ана фиолетови дора. хулос ҳамаи цветкош фасонае. як бор умумӣ карда ҷои апаи заринара шумо да ман нишонтим да духтаро. ина материалои қисми болора бинен ҳамо чансмиян. 1500 буданд, 1200, 1800 то 2200. диден духтаро то 2200 ина 1500 мара 1200 кардагиян, диним азора 2000 кардагиян. хулос инам қисми боло ҳамаш акса рафтестай. ҳамаш хушрӯай материалора фасониша бинен. ина ино чансман? ина пар доран ку? Пардоро 1500, 1200 кадаг. диден 1500 буда. ина пардоро чанд цвет дора? ҳозир 1200 сомон кардагиян. баъд медонен чӣ духтарако? ина иша ваяй ку фарзонаи хуршед и чандай? Фарзонаи хуршед 1600 буд, 1400 кадаг. ина 1600 буд, 1400 сомон штагай. инчунин нигоҳ кунед духтаро, сеткои фасон доранд, комбахтои фасон доранд. хулос ҳамаш бори навай дар ҷои апаи зарина. шумо бинависен бо шумо да мефаҳмонанд. комбахтои хушрӯ, комбахтои кам шифон, бе шифон, сер шифон, ҳамаш дар ҷои апаи зарина. ина новинка гулои фасон омадагиай. нархошон ай 400 сомон сар мешавад. то чансма? То 1300, 1500 ам ҳастад. ина то 1500, 1300 сомона нархошам хе рафтагиай. ай 400 сомон нархи комбахт сар мешад. духтарако марамат касе ки материал гирай ҳатман апаи зарина да нависен, доставкатон мекунанд. доставка бо ройгонай духтаро. марамат бинен вариантои хушрӯ, мана комбахтои фасон, духтаракои комбахтхар, духтаракое ки дар вай биден фикр биден ки комбахти хушрӯ чӣ хеле биромадай. ина марамат апаи зарина да бинависен мефаҳмонандтона. фасона аҷоибот ва ира бинен охи дубай беҳад хушрӯ. ҳами чанд сомай? ҳами 1200 сомон. 1200 сомон. марҳамат. туфа мешавад. чӣ холиш туфа диден? ай бо дигар цветам аста? Бале. мана ишам бинен чӣ хел хушрӯай. санга бинен охи духтаро. арзони ай санг ҳамаш намхе сер сангай. хулос барои шумо беҳтарин нархай успед кунен биёен моделакои новинкаи фасона бо нархи дастрас ай ҷои апаи зарина харидорӣ кунен. мана сеюм дарвоза тарафи пажарка 13 қатор. ира бинен сранҷкашонам атметид мекунам бо катихчон ҳам суҳбат шавен. амбреҳои фасони якмсор дар ҷои апаи зарина. духтарако ҳамаи цветоша доранд. шумо бинависен бо суратошам мепартоянд. марамат ҳам хушрӯай амбреҳошон худаш маълумай. ира биненда ҳами бозор давози чанд фасонаш омадагай амбрера. ина оригиналаш. диден Тозаи бори Дубай. пояништам хеле сафед кати омадаги будай духтаро. бори Дубай 800 сомон. чанд буд пеш? 1000 сомон буд. 1000 сомон будай. ҳозир 800 сомон штагай. дигар цветоша бо нависеншона мефаҳмонандтона доставкатон мекунанд, мепартоянд сурат. инчунин бархтоям ҳаст. инора метонанд бо пирсеншона ҳамаша мефаҳмонанд чанд сома ва чанд сома барои ки ҷа чанд моделш ҳастай. бозори Корбон тарафи пажарка сеюм дарвоза 13 қатор ҷои апаи зарина. атлас мегирен. инам хеле лавдоманиё мегирен. ина хеле вай биромадай. диден бархтои сангчадор. инам ино ҳамаш бори нав. ё чанд пул? Ё 800 буд, 650 кадаг. ина 800 сомон буданд. 650 сомон ҳамашу? ина диден ҳамилият 800 сомон буд, 650 сомон штагай. материалгир бошен ҳатман биёен пеши апаи зарина. ина ё чандан? ёям хушрӯа? Ё 850 сомон. ина 850 сомон. фасонира диден духтаро хушрӯгира диден. мана ҳамаи ҳамина у боло будаги 650 ая. Болодаги 600. ина диден чӣ хушрӯча. духтарако ҳатман биёен. материал ки гирифтанӣ бошед ина ҳам туҳфатон метиҳанд, ҳам нархи арзон метиҳанд, хеле хирсантон мекунанд. хулос пеши апаи зарина биёен. бо касе агар омада натона доставкатона бепул доставкатон мекунанд, бо туҳфатон мебаранд. марамат интихоб кунен доставкатон кунанд.